обзор ки имрӯз мо хадмат шумо мекунем телефони Camon CI. Телефони Camon C дар соли 2024 ба фурӯш биромадагӣ ва яке аз телефонҳои зурам ба ҳисоб меравад. Масъалаи дизайн қатъиян масъалаи ҳаматарафа. Видеоро та охир тамошо кунед. Дар давоми видео полни обзори пурраи ҳамин телефонро мефаҳмед. Агар ки шумо намехоҳед телефон дар кор бошад, дар магазини Реафон муроҷиат кунед. Рақамот дар рӯи экран. Дӯстони азиз, салому алайкум. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Қадди шумо Умедҷон ва имрӯза телефони ки қадди шумо обзор мекунем телефони Camon C. Дӯстони азиз, телефони Camon C уже ик телефон Camon 20 буд, Camon 19 буд, Camon 18 буд, уже 21 накард, яке абро 30 парид. Мебинем ки дар Camon C чи телефон беҳбудӣ дорад, чи беҳбудӣ надорад. Агар ки шумо хоҳед ки ин Camon C-ро ба Camon 20 ҷанг будозен, дар комментария нависед. Худо хоҳад иша ба иш бо отдельно сравнировать карда, яки ҷанг дохта шумо видео карда мебарем. Ҳозир бошад просто обзори телефони Camon C-ро мебинем. Хоб, дӯстони азиз, ай рӯи коробка маълум аст ки янки свети Camon, янки ай аввал светиш бренди свети кабуд буд, ҳолиам иваз накардааст, ҳам кабуд будагиш эстуагай. Ва Camon C оперативкаш 8+8 256 память дорад ва NFC поддерживать мекунад, ду тарафа камера динамик дорад бо OS гуфтани янки функсия добавит карда будааст. OS чия? Янки барои вақти съёмка карданда, вақти масалан дар ноч сурат гирифтанда суратон яркӣ мебиёд ва стабилизация дорад. Гуфта ҳам хеле чиза реклама кардагия, чизе ки дар Camon 20 нестай. Ва ҳозир бошад телефон мекушоем, мебинем ки чӣ дорад телефон, хуб беҳтари ё надорад ай Camon 20 пешина. Хоб, телефон хишозаш я тараф мемонем, неважно. Комплектация телефона шинос мешавем. Аввал дар комплектацияш, как всегда, документация телефон, ки ҳеҷ кадр дар кор нест, ҳеҷ кера намехонад, я тараф мемонем. Пилёнкаи телефон худаш аст, пилёнкарам хайр как обычный пилёнка задага ва чихолаш бошад пластикия. Доиқа вақта чихолаша монда буд обычный прозрачный ва иҷа бошад пластикӣ. Лекин чихоли Camon 20 ба ёди ма ҳастай ва чихоли вай зури буд. Ғалстар буд, тиёмнитар буд. Вақте ки вай истифода мебаред, зард намешид, наметофт. Ай бошад паҳат зард шава маълум ай. Так что ё эконом кард, ёки фремон кард. Хай Camon C-ра бо чихолаи навш биромадага, уже алакай метавонед ки бемал бо чихоларо иваз карда харида пушида ранг гирем. Гуфтига поята телефон мехарид 10 та чихол. Чокадай, сатвоизай. Хоб, масъалаи даш комплектация хад шинос мешавем. Чихак десен дар комплектация ишо аст, иҷада кабели бистра зарядка, как обычный ки дар динга телефонам аст, иҷада ҳамун кабел ай. Ва кабелам ҳаст ва албатта фарқкунанда нисбат ба поколени пешинаш, яки 20 поколени дар иҷа блокпитани 70 ватта дорад. Ауҷада ва фикрам 70 набуд, уҷа 45 ватта буд. Ва дӯстон азиз, 70 ватта ай бистра зарядка ми Camon худаш ва бақуввата ки зозай нисбат ба дига блокора вазбинтара кай. Ирам хай тараф мемонем. И комплектация дига ҳеҷ нест. Кстати, иҷа симча дошта ина чӣ кунем, да куҷо ҷо кадаше. Ин иҷа симча ҷо кадай. Хай ҷо ёфта, молодец. Дига ҳеҷ нест. Ну, дарши дига коробка худаш. Аланка дар бораи дизайни ҳамин телефон гап мезанем. Чихак десен дизайне ки дар дасти мо свет шуда десен, свети сабз шай. Ҳамин телефон 4 расветка қайд дорад. Яъне расветкош ина чихак десен дар рӯи экран ҳаст свети серис, свети бо сиёҳош, свети силверш аст, хато накунам, баъд свети сабз аст. Бо хай хатонати дар рӯи экран десен ёки дар интернетам Camon C гуфта барорен, полин бо светош диданто мумкин ай. Пушташ эко-кожа чихак десен, камераш боша кругли, яки телефонои ҳамин сол A3, Honor X 9B, 9A, ҳамин хеле камерора янки топ да буромад. Ба ҳамин ҳисоб ирам як Camon ҳамин хеле дизайн кардааст камераша. Камера чакаш чотка. Корпусаш зур. Ба чихола метавонед ки свободно истифодаш барӣ. Иҷа чӣ дорад? Ин датчики сирхак мечин, нафаҳмидам рости гап. Иҷа бошад спичкаш. Сетаи дига бошад камера, яъне камераи асосӣ дорад, дута дига камераи ёрасон дорад. Дар корпус бошад, албатта корпус пластикӣ, дар қисмати поён колонка, ҷои зарбонак Type-C, микрофон, ҷек барои навушник. Ва қисмати боло бошад идора кардани пульт, колонка ва наверное бо микрофон. Ва қисмати пеш бошад фронтални камера, дар ин тараф бошад ҷои сим карта. Хоб, дӯстони азиз, телефон худаш фронтални камера именно ана ҳамин телефон худаш 50 мегапиксел ай ва камераи асосии ана телефон бошад 100 мегапиксел ташкил мекунад. Яъне камераи қафо 100 мегапиксел, фронтални камераш бошад 50 мегапиксел. Батарейкаи телефон бошад 5000 мАч бардори азиз, 70 ватта бистра зарядка дорад. Агар ба 70 ватта бистра зарядка телефона заряд монем, 5000 дар мобайни 55 то 1 минуту 1 соату 10 дақиқада телефон 100% пур мешавад. Ва чихар гуфтем,
OIS یعنی فункция برای استابیلیزاسیا و برای در شبیه صورت وقتی میگیرین وقتی صورت گرفتن صورتتون یارکی‌تر و روشن‌تر کردن نشون میدهد همکاری فункция را добавить کرده است размер اکران تلفن یعنی این نقطه به این نقطه یعنی دیاگونال یعنی همین چیز 6 و 8 буде. Экран размерش калонтар, уже вообще супер. Размер телефон уже калон шудаст. Даже 15 Pro Max ай, ай 15 Pro Max калон ай. Десена, ай 15 Pro Max телефон калонтар ай. Ина. این 15 Pro Max این پهن‌تره، لیکن این کلان‌تره بدن. درسته. و اکران AMOLED اکران، یعنی که اکران وقتی که AMOLED میشه باید отпечатки палец در اکران باشد. در اکران البته برای که AMOLED ایشو اکران 120 ГГц کار میکند. 120 ГГц супер AMOLED не, AMOLED экран дорад ва оперативкаш как бишин гуфтем чихе 8+8 256 га память дорад ва албатта NFC поддерживать мекунад. Камон се ина қоғазчаша я тараф мегирем мемонем ҳозир ажда мода чихе кор мегирем. Ина телефонча гирон кардем барои шумо зарани тайёр што ки шумо бинед. Ина экран дестена чихе AMOLED худаш. Маълум ай. Экран кайсташаш ҳам маълум ай ки чихе чико мекунад сифати экран ами дурия ё ки ай наздикан вақте даст мехабиша прямо фаҳмида мешавад ки кайсаш чӣ хел аст, хуба ё ки бад ай. Масъалаи экран десена коркунии телефон вақто метавонед ки собод набинед 120 ватта чӣ хел гуфтум ва инҷа боша вақте дадин настройка медоред любое время мои телефонам будориш медоред ҳамин информатсия ки ҳозир ман ҳамаша шумода гуфта гузаштам ҳамаша дар инҷа бо дидантон мумкин ай дар мои телефон дар дохили настройка ҳама информатсия дар инҷа пираги хатибо нависонаги бо худтон мегирен я бор истифодаш мебарен ва албатта как обычный ранги дига обзоре ки дар дига телефонҳоро мекунем инҷа ҳама кора мекунем. Камера медорем. Камера ахиби ҳамин телефона якта так телефончака як сурат мегирем ва фронтальни камера хати хумона сурат мегирем. Так 1 2 3. Хоб, масъалаи анки пеш мекунем кане чихе асад кайса дорад нигоҳ кунед дӯстони азиз камон сида сурата чихе пеш мекунем ина одама рӯй дар рӯш чӣ доғо ҳаста ҳама доғош тофтеса нашовара ман ира надида будам худам нафаҳмид ки рӯи ман доғча доштааст ина қош миҷа чашм ҳамаша дидеса ина короче лаб и всё нормально даже микрофон полни ҳамаша дидеса нормальный бад ина мисол лице одам маълум мешавад намехудаш ина хехтон бо ҳама бутем ман дар бутем бо дар торикӣ дар дохили студия сурат гирифтам. Ина бошад мисол камера қисмати ақиб яъне ки хутон баҳо бутен ина хутон баҳо бутен чӣ хел мегирад телефон дар нархи худаш дар бозори худаш ба конкурентои худаш свободна масъалан конкурент кардан метавонад яъне ки чӣ мегӯянд мусобиқа мегӯянд наша мусобиқа кардан метавонад ҳама ҷои қизиқи ҳамин телефон омадаа ки ва телефони камон си 856 дар магазини мо нархаш дани момент 20,000 рубл, яъне ки 19,990 рубл бардори азиз ки метавонед ки ин телефона шумо метавонед ай магазини Realfon ай шаҳри Москва омада харидорӣ кунед новобаста аз он ки шумо дар куҷо қарор доред. Агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия қарор дошта бошед тавассути почта Россия равон мекунем, агар дар Тоҷикистон бошед тавассути самолёт равонтон мекунем. Ту желаен дошта бошед мо худам роҳша меёбем барои тра. Телефони Tecno Camon дар магазини Realfon нархаш 19,990 рубл. Агар ира ба шаурма ҳисоб кунӣ 100 дона шаурма мешавад. Як телефон ба 100 дона шаурма баробар ай. Телефона характеристикаша диде. Кани ба фикри худ ҳамин телефон ба нархи худаш, яъне ки характеристикаи дар ҳамин телефон худаш будагиш хати стоит ай ё ки не дар комментария навис ва раҳмат ки видеоро то инҷо тамошо кардед. Телефони Tecno Camon C буд имрӯза обзоре ки мо хати шумо кардем. Агар ки шумо дар обзори дигари дига телефонҳо дидан хоҳед дар комментария нависед ва ҳатман мо ҳаракат мекунем ки комментария ҳар як шуморо хонда фикрҳои шуморо видеое ки шумо хоҳиш доред ҳамон видеоро барои шуморо карда битием. Рақамҳо барои муроҷиат кардан дар рӯи экран чиқар дестен ва хати шумо буд Умедҷон ва магазини Realfon. Худонат ёд кунед. То дидор.